Баркнен ма хела шида и хели мусафидои банура ку дидаги нестам боварам кнен да. Най падушко айноми мо падарка барои шумо. Ё массажни падушка ҳам мисол ҳам миёна массаж мекуна ҳам чида пишти гардана метавонед касбтун айми вазифату парвардигор барори котум да тани саат бита вақт хиш бита ба ҳамаи орзу ҳавасҳо бирасен. имрӯз дар Автолайф як бародари азизи мо мошина аз ноҳияи Муминобод равон кардагиан чихолаш задагем бовар кунен беҳтарини баъд омадагиам. бовар кунен ма хела шида и хели мусафидои банура ку дидаги нестам боварам кунен да. мо аз шумо хела минадоштем бобоҷон. омадем магазини шуморо ба хаб кардем, ҳақиқатан чиғолотуна интихоб кардем оварда дар мошинмон. шумо айми касбтун айми вазифату парвардигор барори котум да тани саат бита вақт хиш бита ба ҳамаи орзу ҳавасҳо бирасен. клиенту зиёдтар шава, ҳеҷ вақт дасти кама набинед. бар як ҷаҳон ташаккур бобоҷон хуш омадед. инаи падушко айноми мо падарка барои шумо. ё массажни падушка ҳам мисол ҳам миёна массаж мекуна ҳам чида пишти гардана метавонед истифода барен дар ҳаққи мо дуо кунед. раҳмат саломат бошед. барака биёд дар рамони худо бошед. ҳеҷ вақт дасти кама набинед. як ҷаҳон ташаккур. раҳмат, саломат бошед.